Это убери, а это для палочек. Смажь мне немного масла, Настя. Смазывай. Ассалому алейкум, духтарои азиз, апау хоҳарони гиромӣ, шоми ҳамагитон ба хайр бошад. Ба ҳаматон таби болида хоҳонам ва эфири имрӯзамонро сар мекунем. Имрӯз духтаро пирог омода мекунем ва ҳам озмуни навбати моя мегузаронем. Барои пирог ман ана ҳамин гуна хамири чун вақта универсалне тайёр кардам. Хамирам камакак буд, ана ҳамин қа боло шуд. яъне ки ман апаракати хамир мекунам доимо. Апара хубиш чи ки хамир баланд мешавад тез ва хамирамо воздушна мешавад. Барои пирог мо ана ҳамин, агар эфирҳои гузашта дидагӣ бошед, ана ҳамин чиза харидорӣ кардагӣ будам барои тайёр кардани пирог. ин кати пирога болоша гул мекунем, мебинед дар давоме ки ҳозир духтаро хамира ман формировать мекунам. Хамир беҳад хамири нағзомадагӣ. Потом мне варенье тоже дай. Не варенье, а джем. Стол клеёнка дорад духтаро, просто клеёнкаи прозрачный. Ина дидед хамира духтарои азиз. Ина хамир. Хамир беҳад хамири нағзом. Ина. Намихел хамири айдои бор. Ҳозир ана михел зувола мегирем. баъди сохтани пирог духтаро розыгрыша мегузаронем, яъне озмуна мегузаронем ва камтарак дар бораи харидҳои ман маълумот медиҳам. Ман як сайт ба не знаю, сейчас посмотрю. Масло наверное. Ман як сайт ба подписатсия шудагӣ духтаро, аз ҳамон сайт маҳсулот харидорӣ мекунам ва барои шумо ҳозир нишон медиҳам ки чиҳо харидорӣ кардам. хамира бисёр ман мешӯрам, баъд боқимондааш кати булочка тайёр мекунам. онҳое ки ба эфири мо нав пайваст шуданд хушомадед мегӯям. ҳозир духтаро 2 дақиқа ана ҳамин хамира тунук мекунем ва дар ҳамин лист як пироги калон тайёр мекунам. хамир беҳад мулоим, ба хотири мулоим буданаш мечаспад. хеле ки дида истодаед, ман на орд мезанам, на равған мекунам. бояд ки хамира ҳамин хел мо тунук кунем. духовка аллакай гирон кардагӣ. ҳамин хел барои хамир ман 2 қошуқ сметана илова кардам, 2 қошуқ майонез, 200 грамм сливочное масло. Метавонед просто равғани растанӣ илова кунед ва 1 стакан ширкати апара тайёр кардам. Апара чист? Апара ин дрожжи кати орда алараш мекунед, баъд камтарак шир ва шакар илова мекунед. ана ҳамин кати баланд мешавад дрожжи, баъд тайёр мекунед. ҳозир ман варенье варенье ки ҷеме ки ман худам тайёр кардагӣ будам тобистон, лимон, себ ва что еще у нас здесь было?
Чисто яблоко только. Яблоко чистое, ҳай. Сепкати будааст. Боз ҳамин лимону сепкатиам тайёр кардаги будам. Ман начинкаи бисёр намемонам ки барои аз гирду атрофаш нарехтам. Ан ҳамин хел кам тарак мекунам ки то ки нареза. Давай. Держи. духтаро, баъдан ман саволотам ба ҷавоб медиҳам. ҳозир камтарак ҳамин хамира пӯшам болои пирог ба баъд уже саволотам ба ҷавоб медиҳам. онҳое ки нав пайваст шуданд 52 нафар айни ҳол хушомадед мегӯям ба эфири мо. ва барои шумо духтаро дар рӯзҳои наздик як навигарие эълон мекунам. ана духтаро, ина чӣ гуна мо хамира ина дидед духтарои азиз, ана михел гул мекунем. ин чиз беҳа чизи арзон духтаро. За сколько мы брали? 120, 120 рубл ё 150 рубл ба харидорӣ кардаги будам. Сюда поставь Настя и положи мне сахар вот на эту подставку. Да, и будет сниматься. И мне сахар дай, чтобы булочки. И на духаро ана ҳамин гуна пирога ҳозир мебинед чӣ хел тайёр мешавад. ҳозир мепӯшем то ки 1-10 дақиқа боз ҳам баландтар шавад хамири мо. акнун булочка тайёр мекунам аз боқӣ мондааш. чӣ гуна ман булочка мекунам духтаро? Майда шакар катӣ. Можно это поставить туда. И дай мне лист Настя. И смажь. Ана Михаил духтаро шакар кати, много масла не надо у нас. влоги гузашта дидаги будеда ки чӣ хел ман булочка омода кардам, ҳамин хел воздушне мешавад. ана ҳамин хел мегирем духтаро, ина тамом шакар мекунем ва дар лист мемонем. Это на духовку поставить? Нет, пока не ставить. На духовку. Да, на. Казан отодвинь и на духовку поставь. Подними и покажи, где это. Ставь туда сверху. И вот так. И вот это вот.
телефон подними и покажи. Просто штатив ставить неудобно. Ана михел мегирем. Ина духтаром. байнаш амихел кушод бояд биёяд. Хамир ягон дақиқа пас варам мекунад. яъне зиёд мешавад. фарзандои ман ҳамин хел булочкаҳои дӯст медоранд. вақте ки шакар дорад даруш. Сформирую остальное потом. Все, давай вот. Сядем. Так, пока. Hozir do'stlar dastimdan meshayam efiramoya sarmi va розыгрыша мегузаронем. ина духтарон мепӯшем. Ягон полотенцаи тоза кати бояд пӯшем барои чӣ ки ин растойка мегӯянд. онҳое ки дар ҳамин соҳаи пухтупаз кор мекунанд выпечка медонанд ки бояд растойкава истад як 20 дақиқа. так духтаро акнун розыгрышамона сар мекунем. давай Сюша. розыгрыша мегузаронем. баъд анами майдачайдаҳои харидорӣ кардагӣ ман барои шумо нишон медиҳам. так ассалом апаҷон, нағзе созе, саломатиҳо хуб. салом алейкум. ва алейкум салом. онҳое ки нав пайваст шудан хуш омадед мегӯям бори дигар. духтаро чун ҳар вақта розыгриши мо дар командаи мо ҳамин ҳафта гузаронида шуд, яъне дина тамом шуд ҳозир. так ана духтаро 35 номерок, так 10, да, 5 сюда и 5 сюда. 35 то номерок, яъне рақам духтаро, аз 35 рақам 10 нафар бурд мекунанд ва онҳое ки бурд мекунанд тӯфошона равона мекунем. дар розыгриш чун ҳар вақта крем для лица барои рӯй, крем барои гирди чашм, помада, биби крем, ана ҳамин гуна центелла тонер, патчи, кушон. так сар мекунем приложение рандом кати аз 1 то 35 инҷа без повторения сбросить. так бисмиллоҳ гуфта рақами 30. апаи нури нисо, апаҷони азиз табрик мекунем. апаи нури нисо. пиши Настя инҷа нависта истодааст. дальше рақами 3. рақами 3 мавҷуда,
табрик мекунем. Рақами 18. 18 номер. Барно бурд карданд. Рақами 6, номер 6. Правильно? Апаи Фариза, да, правильно? Фариза напиши. Фариза бурд карданд. Табрик мекунем Фариза хона хоҳари азиза моя. Рақами 28, 28. Апаи Назокат. Бисту ҳафт, 27. Закия бурд карданд. Дальше рафтем. Рақами 11. 11. А ты еще 27, Закия, да? Да. Где-то было 28. А по Назокат, да. А это 11. Так. Суман бурд кардан. Рақами 5. Мамочка твоя. Настя. Мамочка твоя. Мам бурд кардам. Так, дальше. Рақами 17. Охирон рақам. Фариза боз бурд кардан. Ина духтаро 17 Фариза. онҳое ки бурд кардам аз он ҷумла худама табрик мекунем. ман тӯҳфаи бурд кардагима барои апаи Матлубаҷон равон мекунам. Апаҷони мо камтарак мазашон нест ва мехоҳам ки каме бошадам рӯашон болида шавад, камтарак бошадам табашон болида шавад. ба ҳамин хотир ба апаҷони Матлуба равон мекунам ман тӯҳфама. Намедонам ки чӣ бурд кардам, лекин ана ҳамин хел духтаро. Так, акнун духтаро ҳозир мо пирог ба сфотографировала, да? Пирог ба духтаро тухм мемолем ва духовкава мемонем. Давай, неси яйца, Настя. Ставь сюда, яйца намажем. Духтаро пирог ба тухм мекунем, аммо ин ба намекунем, барои шакар кардагӣ. Давай. И пока пусть готовится, сейчас я... Да, ничего страшного, расправиться. духтарое ки дар эфир ҳастанд, лайка пахш кунед духтаро. аз ҳаматон хоҳиш мекунам эҳтиромона. Настенька хом мемолад ҳозир тухма, баъд духовкава мемонем. вақте ки дар растойка хамир меистад духтаро, ҳам хамир сабукак мешавад, ҳам қабатҳояш пухтагӣ хом намемонад. Так, это убери в холодильник можно. Теперь и это все убери, Настя. Давай я эти буду показывать свои. Духтароч хеле ки гуфтам ман дар як сайт регистрация шудагӣ ҳастам. Як группа сайт медум, як группава регистрация шудагӣ будам. Беҳад чизои арзон, сифаташам он қадар гавна не. аз ана ҳамин харидорӣ кардам. ин барои ина аз валбирис гирифтам, барои вақте ки чой тайёр мекунам, ман чои витаминӣ, ана ҳамин хел лимон кати апелсина барои майда кардан. ин аслан барои пюрею, ман барои ана ҳамин гирифтам. аз ана ин гуна чистиши гирифтам. аз як блогер дидам ки бренд фри чуда паста беҳад пастаи назм даст. духтаро нархаш беҳад нархи дастрас 150 рублей. инҷа 500 грамм ним кило паста 150 рублей. беҳад нархи арзон. ва ана ин гуна ковш гирифтам барои хамир. Держи, Настя, а то тут не видно ничего. ана ин гуна ковш гирифтам барои хамир. хамира алараш кардан 3 литр. ҳамина ваяшам будааст. ин хел аз материали медонед фарфоравушам будасту. ман ҳамина махтул кардам ки пластмасси сахт удобный барои истифода бурдан. Чисто не прилипает.
хамир намечаспад дар ин духтаро. Баъдам аз ана ин гуна барои вай гирифтам майда кардани сабзавот. Инам беҳад таъриф кардам, одамхоша хондам ки чизи барои истифода бурдан осон будааст. Ана ҳамин гуна барои овощерезка, овощечистка. Ана ҳамин хел насадкаҳо дорад. Дусета духтаро гирифтааст ҳамин шаҳри худам ова. Вай чати русо аст. Ана ҳамин гирифтааст барои сабзӣ, барои корейская чорка. Беҳад таъриф кардам ки нархам нархи нарх истифодааш осон. Баъдан аз ана ҳамин гуна пухвати гирифтам. Инам беҳад арзон духтаро. 150 рублей полотенчикаш кати. 150 буд ё 200 рубли буд, хотирамда нест. Аз ҳамин гирифтам. баъд духтаро ана ин хел миксер барои хамир, барои тухм хамир, миксер полуавтомат. аз ҳамин гирифтам. Инам 170 рублей. барои истифода бурда партофтан мижалка, шиканадан мижалка. Бисёртар чизои ҳамин кухника ки духтарон истифода мебарам, ба ҳамин хотир ман чизои қимат намегирам ки барои шикастан. баъд аз анаин гуна скатерть гирифтам барои кухни, лекин ина материалаш рости баъд духтаро маҳкул нашуд, монанди клеёнка материалаш. Ман фикр кардам ки ин хебе, ба ҳамин хотир гирифтам, лекин ин материалаш монанди клеёнка буда. ҳаги дигар мекухнива мешавад барои истифода. Тут одна, да, скатерть у меня была? Одна. баъд аз анаин гирифтам духтаро, лекин ҳамин беҳад маҳкул шуд. Ина 700 рубли гирифтам барои запекания духовкаро, барои дар духовка пухтан сохти вай перец болгарӣ. ин кати якта авокадо гирифтам. Авокадо ду намуд, ягон чиз запекат мекунем, масалан даже пирогам мешавад, ягон намуд сабзавот. ина духтаро беҳад маҳкул шуд. ҳаҷмаш 500 миллиграмм, ним литр будааст. ҳамин дутава творожная запеканка тайёр кунем ҳам мешавад, беҳад фасонак. ё ки дар рӯи стол салат дар дохилаш монда, столба сервировка кунедам мешавад. ина духтаро ана ҳамин хел асосан ана ҳамин чиз маъқул шуда буд. ҳамина заказ мекунам, гуфта ҳамун сайр бароям бо як гала майда чайдаҳо шудааст, чизои боз нодархорям заказ кардам. ман духтаро аз ана ин чойник харидорӣ кардам. ман ба ҳамин тематикаи чойнак маъқул шуд, беҳад маъқул шуд. ҳамин ваяш расми мусалмонӣ дорад, ана ҳамин маъқул шуд. 1000 удобный, ҳамин хел майдашам ҳаст, калонашам ҳаст. аз ҳамин гирифтам. боз барои лёнчик як костюмчик гирифтам, 700 рублей пахтагӣ. духтарам ҳамин хел сифоти нав духтараст, беҳад маъқул шуд. ҳаминам ина духтаро хебе пахтагӣ. ана ин брюкашкаки размери лёня 158-154 гирифтам, беҳад наз. ин духтарои азиз абад гирифтам соат. Часы? Колонка. Нет, часы и музыкальные, электронные. баъд ана ин гуна соат гирифтам духтаро. кухнива соат надоштам, ҳамин соат гирифтам. фикр мекунам ки соат бояд бошад, ҳамин полка мемонем удобненький. Вот настройности часы. Убери вот это вот и настрой часы. А сама ҳамин маъқул шуд духтаро. ман ба ҳамин хел яркий аҷоиб.
Так, мошалло насиб кунад. Раҳмат, раҳмат. Биёин ҳамкорӣ мекунем, пушаймон намешавед. Так, шумодам гап нест, шодниктондам гап нест. Буваҷони нуронӣ ман. Фотима. Саломат бошед. Чайника ба зебиша бинед. Мошалло насиб кунад. Саломат бошед. ҳозир смсотонро мехонам, духтаро. занҳои азиз, шуморо ба кор даъват мекунам. Дар ширкати Атоми гурӯҳи мо беҳтарин спонсорҳо доранд. Саломат бошед диди мо. Салом Атоми дар Тоҷикистон кай кушода мешавад? Дар Тоҷикистон соли 2025, яъне моҳи феврал уже аниқаша мегӯянд ки кадом моҳ кушода мешавад. Феврал, анамин моҳҳои феврал кушода мешавад. аниқ. Таманнӯ Зокирова, ҳама апаҷонои группамон накатӣ бурд кардам. Шумонам табрик мекунам. Саломат бошед Таманно ҷон. Таманно Зокирова, апаи Рудобаҷон, шумо Атоми Центелла тонер бурд кардед. Табрик мекунам. ҳазор раҳмат Таманно ҷони активашкаи мо. Фотима ҷон Ғафурҷонова, мошаллоҳ муборак шавад. Рудобаҷони хушрӯи хушчақчақу хушгапи ман, гули хушрӯ май Рудобаҷон. Биг Батя навиштанд. Саломат бошед апаҷони азиз. Абдулло Шодиев, алейкум апаҷони, ассалому алейкум апаҷони Рудобаҷон. Нағзен созен, саломатон соз, чӣ хел шумо зани пурҳунар, меҳрубон, ширин сухан. Саломат бошед. Раҳмат. Фотима Батя, таги адёл даи нафаҳмидам. Фотима ҷон чӣ гуфтед? чӣ хел адёл бошад? Кадом адёл бошад? Нафаҳмидам Фотима ҷони азиз. Мутаассифона хоҳарҷон, аниқтар, равшантар нависед ки бояд мо фаҳмем. Агар ягон гапи хандаовар бошад, якҷоя ханда кунем. Гапи ягон гирьяовар бошад, якҷоя шумова чӣ хел гӯям, раҳмдили моя баён кунем, раҳмамона баён кунем. Да, возьми. Так. Ассалому алейкум. Сози хуби апаҷон, фарзандот созан хубан иншаалло. Ва алейкум салом. Худоро шукр, хуб, раҳмат. ҳамин Фотима чӣ нависанд нафаҳмидам. Фотима ҷон, шумо чӣ нависед хоҳарҷон? Равшантару аниқтар нависед ки мо фаҳмем. Настюш, ты свет не будешь включать? Тебе не темно там? Включи эту сторону тоже. Ты там это, да? Читаешь? Переводишь? Ана Михаил духтаракои азиз, Ҳалил Акабиров. Ассалому алейкум апаҷон. Аллоҳ нигаҳбони худатон ва фарзанду ҷигарбандонатон бошад. Ва алейкум салом Халил. Саломат бошед. духтарои азиз, навигария ҳозир барои шумо мегӯм. Ман ҳафтаи оянда ба конференсия ба Москва рафта истодаам. Онҳое ки дар командаи мо бо мо ҳамкорӣ мекунанд, марҳамат биёед рӯзи 12 дар Одинцовский район конференсияи колони атомӣ баргузор мегардад. соати 16:00 ба хоҳишмандон марҳамат, якҷоя вомехӯрем ва иштирок мекунем дар конференсия. бисёр мотиватсия мегиред барои худатон, барои кор. айни замон ман дар званияи мастер продаж қарор дорам ва камтарак дигармон барои званияи бриллиант. духтаро ҳаракат дорам ки насиб званияи бриллианта гирам. марҳамат духтаро, онҳое ки номнавис нестанд ба ин ширкати бонуфус номнавис шавед ва бо мо ҳамкорӣ кунед ва ҳам онҳое ки бо мо кор мекунанд ба конференсия марҳамат намоед. Матлубахун Атоми. Салому алейкум Рудобаҷони азизу дилу дидаи мо, аҳли команда, шумо арзандаед, Аллоҳ нигаҳбонатон. Ва алейкум салом аҷони Матлубахон. Чӣ хел шумо апаҷон, саломатиётон хуб? Мамон дуо мекунем ки илоҳим сиҳат шавед тезтарак ва ба сафи ҳамин духтарои командатон омада, чун ҳар вақта активна баромад кунед дар группаҳо.
ҷони буваҷон, ширинзабону меҳрубони буваҷон, шумо зани меҳрубон, модари ғамхор ҳастед. Саломат бошед буваҷони азиз, шумоям ҳама вақт сиҳатманд бошед. Дуогӯи группаи мо, баракати группаи мо ҳастед. Шаҳло Кабирова, мошолло насиб кунад апаҷон. Саломат бошед хоҳари азиз. ина духтаро пироги таърифе дидед? Пирог анами хел баланд мешавад. Что у нас получается? А вот же здесь есть вот включатель же, этот розетка есть же здесь. Сюда поставь. Ну настрой нам, покажи, как ты настраиваешь. Настенька хонунҷа настройка кардааст. Ҳамаи чиза Настенька мефаҳмад духтаро. Ҳамин хел чақона ки ҳамаи чиз любой техника мефаҳмад. Ҳозира ҷавоно беҳад ҳунарманд бо ҳунар ҳастанд ки беҳад сообразительный ба гуфти рӯсо ки чақонак ҳастанд. Так духтаро салому алейкум опаҷон шавад бурд кардед насиб кунад ато менавиштанд. Ва алейкум салом, саломат бошед шумо ҳам. раҳмат рудобаҷон, будои шумо иншааллоҳ беҳтара. илоҳим ҳеҷ вақт ягон инсон, ягон зани рӯи дунё, ягон кас касал нашавад. Ки ҳозир ҳамин хел замонаҳое ки касал шуда мумкин нест. Ҳамаи корҳо мемонад, ҳамаи як кас ҳозир касал шавад, уже дуюм нафар дар оила ин хел касалҳои вирусҳои сирояткунанда баромадагӣ гузаранда, яъне беҳад безеб. Воздушно-капельным путём передаётся мегӯянд, яъне бо ҳаво мегузарад. Бибисоро Бегова, салом. Ва алейкум салом. Настюш, принеси мне 2 хема-хема. Я вот насчет хема-хема объясню. Духтаро оили хемо-хем ҳозир барои шумо маълумот медиҳам. Бисёр савол мешавад ки хемо-хема мо чӣ гуна истеъмол кунем. Духтаро, ана ҳамин як коробка хема-хем барои як нафар аст. Як нафар леченияи як моҳа, духтарои азиз. Ин хел нест ки якто хемо-хема дар оила 4 нафар истеъмол кунанду баъд аз 10 рӯз тамом шавад, баъд гӯянд таъсир накард. Ин хел нест духтаро. Баъдан оиди срок годности хемо-хем мепурсад. Духтаро, маҳсулотҳое ки дар худи ширкат дастрас мекунед, срок годностиашон беҳад калон аст. Яъне ки 2 сол сроки ҳозир ман ёбам. Хулас ман дафъаи гузашта дидагӣ будам. 2 сол аст сроки. Ина духтаро, как раз чихеле ки гуфтам 2 сол. 00/01/2026. Яъне ки то соли 2026 метавонед натарсида ҳамин чиза истеъмол кунед. Беҳад срокошон калон. Барои чӣ ман мегӯям ки аз худи аз дасти мо харидорӣ кунед, аз ширкат харидорӣ кунед, регистратсия шуда харидорӣ кунед, барои он ки ана ҳамин хел срокаш калон, сроки 2 сол 3 сол срок годности хемо-хем, духтарои азиз. Вот партия лот годин до экспорт, яъне ки ҳамин то ҳамин 26 сола метавонед дастрас кунед. Ана ҳамин хел духтаро срокаш беҳад 1.5-2 сол сроки хемо-хем, натарсида харидорӣ кунед. дар дигар ҷойҳо срокаш чӣ хел, ман ҷавоб гуфтан наметавонам барои дигар фирмаҳо, яъне ки монанди ситивои магазинҳои Валберис аз он ман намедонам. Ана ин знаки GMP дорад, яъне знаки ҷаҳонӣ дорад. ин знак дар бораи он далолат медиҳад ки дар ҷаҳон дар ҷои аввал аст айни замон ҳамин хемо-хем, духтаро. 20 миллиграмм, ина намекушам ки ин заказ барои ҳамин намекушам. 20 миллиграмм 60 саше, яъне 60 дона дар дохили ин. Вазнаш 1 килои 200, духтаро. Аз 1 кило зиёд вазни ҳамин хемо-хем. ана ҳамин хел коробка кати қариб 2 кило. Шаҳло Кабирова, роҳи сафед. Саломат бошед хоҳари азиз. Солнышко, салому алейкум хоҳари азизам, сиҳат саломат бошен. Апаҷон чӯ бо кӯдакро тоҷикӣ ёд наметиҳен? Шумо аз куҷо гирифтед ки ёд наметиҳам? Али Музаммат навиштагӣ.
фарзандои ман 100% тоҷикия медонам. Просто тоҷикикатиам гап мезанам, қатишон русикатиам ба пуррагӣ медонам. Брошкина ин чӣ? Салом ин чӣ? Ин хемохем, ин биологически активная добавка, яъне иловаи биологӣ барои бемориҳои зиёд истифода бурда мешавад, монанди касалиҳои қанд, бефарзандӣ, гепатит, ана ҳамин гуна бемориҳо метавонед аз ҳамин истифода баред, беҳад фоидаовар аст. Так, муборак шавад апаҷони Рудобаҷон, насиб кунад, саломат бошед. Раҳмат. Нушон аст? Сейчас и время Настроила время? почти. Анна Михаил, духтарои азиз. Назокат Сафарзода созен апа эфиртон часпи сод. Ҳозир духтаро ман эфирам ба охир мерасонам. Уже қариб 40 дақиқа гузашт. апаҷони ман дуо мекунем тезтар бриллиант шавед. Раҳмат, раҳмат Шаҳлоҷон, хоҳари азиз. илоҳӣ ҳама каса якҷоя бо дастгирии шумо, бо дастгирии якдигар боло меравем. ҳозир пирога мегирам духтаро, шумова результата нишон медиҳам, эфира ба охир мерасонем. Очень удобная вещь. Ана Михаил, духтаро, соат беҳад удобный будааст. ҳозир Настя настроит мекунад. вақте ки мисол шабона торикӣ ваям монанди ночник барин удобный. ина духтаро, пироги мо ана ҳамин гуна қариб омода шуд. Настя, дай мне прихватку. Да. ана духтарако, ҳозир камтарак дига меистад. Дидед чӣ хел мешавад пироги мо, аҷоиб мебиёд. мехел мулоимак мешавад. ана ин дараҷаи 180 ба мемонем, то ки қабатҳояшам тазад духтаро. ана ҳамин гуна пироги мо тайёр мешавад духтаро. инҷа бошад. ҳозир булочкай мемонем. баъди тайёр шуданаш албатта видео мекунам, барои шумо дар видеоҳо нишон медиҳам. ана ҳамин буд духтаро влоги имрӯзаи мо, ё ки эфири имрӯзаи мо. ба ҳаматон ташаккури зиёд барои дастгириятон, барои лайкҳоятон, барои комментарияҳои хубатон. саломат бошед, сарбаланд бошед. ҳаматон дар ҷодаи кор, дар ҷодаи зиндагӣ муваффақ бошед. то эфирҳои оянда, хайр.